дар аввали моҳи март аз ҷониби ҷонишини сарвазир азим иброҳим бо баҳонаи ғамхории шаҳрвандон ба мақомоти дахлдор амр намуд то ин ки якҷоя бо ҳукумати маҳаллӣ шароити зиндагӣ ва имкониятҳои молиявии ҳаҷкунандагонро тафтиш кунанд аз тарафи комиссия шароити зиндагии ҳар як номзад аниқ карда аз аъзоёни хонавода ва хешу наздиконаш дар хусуси номзад пурсиш мегузаронанд сипас хулосаи ташкилшуда барои муоина кардан ба кумита роӣ карда мешавад сиёсатшиноси мустақили тоҷик фирдавс салимзода мегӯяд ки чорабиниҳои зерини режим бо баҳонаи ғамхории ҳолати иқтисодии шаҳрвандон навбати аввал дар он аст ки ҳукумати кишвар ба шахсони ҳаҷҷ кунандагон монеа эҷод карда истодааст ва бо ин шумораи хоҳишмандони ҳаҷкунандагонро коҳиш хоҳад дод ҷолиби диққат аст ки дар раснои бедоршавии ислом дар тоҷикистон шумораи хоҳишмандони ҳаҷрав ки яке аз рукнҳои ислом ба ҳисоб меравад вақтҳои охир рӯз то рӯз афзоиш ёфта истодааст